Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк мунен, дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, нашуд реклама ҳатман кӯмак мерасонем. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, Пахтакор, кӯчаи Охчагарон. Ростаки тарафи мактаб мешавад дӯстон, масҷид, тарафи ба сини тоҷирон роҳ баромадан дӯстон. Аз ин тараф ҳам тарафи кӯча сари роҳи Гипразем. Аз ду тараф роҳ дорад дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Ростаки дар пеши хонаам як канал аст. ҳозир даромада поли маълумоти хонаро медиҳем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед. Номерои соҳибмулка дар поёни экран мемонем. Зан занед, маълумоти пурраи хонаро соҳибмулк медиҳад. Хоб дӯстон, 5 сотиқ замин, 3 дар хона, 4 та дигар дар подвал аст. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Ростаки якум ошона хона аст. Подвалаш дӯстон 4 та комната кардагиан. Метавонед ягон хона кунед ёки подвал, ягон чизи дигар склад. Обши 4 дар хона дар подвал, 3 дар хона дар дуюм ошона агар ҳисоб кунем дӯстон. Дар ин ҷо ҷои дедонхонаву ҳоҷатхонаву ҳезумхона дӯстон. 180 квадрат ана ин биное ки мебинем 9 ба 9. Якум ошона подвал полни бетон аст дӯстон. Дуюм ошонарам барои чӣ монолит кардагӣ метавонем ки далши бардорем дӯстон. Аввалан аз ана ҳамин бино сар мекунем дӯстон. Гуфтем ки тагаш полни подвал аст. Хоб, ростаки калидор мешавад дӯстон. Ремонташ қадар ҳам хуб нест, аммо хонаҳо ремонт дорад дӯстон. Якум хона ана ҳамин аст. Дуюмги хона боло гуфтем ки монолит аст дӯстон. Поёншам монолит. Хонаҳои калон-калон. Ва сеюмги хона. инҷо бошад кухни. инҷо бошад дӯстон ҳамон душевой. Яксаду 80 квадрат нами якмушинаву подвал. Беғаз аз биное ки ҳозир мебинем дӯстон, ана ҳамунҷо обаш оби качалка дорад дӯстон. Светои шаҳрӣ, оби чашмарам дар ин ҷо вуҷуд дорад дӯстон. Дар ҳавли дарахтҳои мевадиҳанда ана ҳамин дарахтҳо ҳамаш дар ана ҳамин ҳавлӣ ҷойгир аст дӯстон. хоб, аз ин тараф дӯстон як ҷои дедонхона, ҷои аловхона, ҳоҷатхона инҷо бошад. Ягон ҷои ҳезумхонаи дигар. Метавонем ки мақсад далнешим ягон хона ёки ягон чизи дигар карда тавонед дӯстон. дар ин ҷо роҳ мешавад дӯстон. Поён сари оби канали дидем дӯстон. ана ҳамин ҷо оби чашма аст дӯстон, оби тоза чашма. ва баъдан метавонед хонаро мақсад ба ду тақсимам кунед дӯстон. аз ин ҷо роҳ кӯпрук ба сари роҳ аст дӯстон. ин тараф мешавад ки роҳ отдельно, аз ин тараф ҳам роҳ шавад дӯстон.
خب دوستان خانه رو دیدیم. حواله‌اش هموار. از این بر میبینیم که یک کانالی آب است. آبی کچالکا در این طرف. یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه فردوسی، پختکار، کوچه اخچگران، 5 سوتیق زمین از تاجران بالاتر. دوستان خانه پختکار 5 سوتیق زمین، 3 در خانه، 4 تا دیگر تایگ انا همین 4 تا عدل نکردگان. خانه نیست، میتونه خانه کنین دوستان، اما با کیرپیچ است. خب 180 کвадрат بینایی که میبینیم 9 به 9، нарх 450,000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 918 56 85 49. як номери дигар дӯстон, ана ҳамин номери 85 49 ватсап дорад. як номери дигар 970 56 85 56. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад. хоб худо нигаҳбон дӯстон. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар номерҳои поён будаи мо муроҷиат кинед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем.